Ассалому алайкум, бародарои ҷон, акои ҷон, апои ҷон. Ҳама каса созен, хубен? Илтимос, ай ҳаматон як донаги лайка биҷиқен, бачаҳои очаи ҷону, ва видеои моро бо диққат тамошо кунед. Акои ҷон, гуфтаниям, ки курс дар банки Бонки Миллии Тоҷикистон 1000 рубл 141 сомон, Бонки Эсхата 1000 рубл 141 сомон, Алифбонк 1000 рубл 141 сомон, Казкоммерцбонк 1000 рубл 141 сомон, Коммерцбонк 1000 рубл 141 сомон, Спитаменбонк 1000 рубл 141 сомон, Ориёнбонк 1000 рубл 141 сомон. Бародарои ҷон, илтимос, ай ҳаматон подписатсияро фаромӯш накунед. Ҳатман дар видео яктаи лайка биҷиқед ва колокольчик канали моро гирён кунед, ки ай видеои ҳаррӯза бохабар бошед. Худованд нигаҳбони шумо бошад.